гирди хони тоҷикона ҷамъ омадану лаҳзаи ғубори дилшустанро тоҷикони шаҳри ню-йорк як соли охир пазмон гашта буданд, зеро паҳншавии коронавирус дар қатори дигар муассисаҳо ба баста шудани дари тарабхонаву ошхонаҳои тоҷикӣ низ сабаб гардид. акнун ки ҳукуматдорон ба хизматрасонӣ дар дохили тарабхонаҳо дубора иҷозат додаанд, тоҷикони ин шаҳр анъанаи деринаи баҳамоиро идома медиҳанд. тамоми он ҷавоное ки дар амрико ҳастанд, муқими амрико ҳастанд, ҷавонони тоҷик ҳар бегоҳ ҳар шом медонанд ки инҷо биёянд хумори худро, хумори ватанро дар ҳамин ҷо мешкананд ва бисёр хӯрокҳояш болаззат аст. мо агар хонаҳомон занг занем, дар хонаҳомо мегӯянд ки шумо чанд сол шуд дар амрико қарор доред, мисол шояд шумо мантуро ёд карда бошед, шояд шумо шӯрбои тоҷикиро ёд карда бошед, вале мо сипос ба чунин нафароне ки мисли ҳамин тарабхонаҳо, кафеҳо таъсис медиҳанд, сипосгузорӣ менамоем ки мо метавонем хӯрокҳои миллии худро дар ин ҷо ёфта хӯрем ва гӯем вақте ки мо ин ҷо мебиёем гӯем ватани азизу маҳбуби худро дар ҳамин ҷо пай мебарем, гӯё ки мо дар як гӯшаи тоҷикистон қарор дорем. тандурии фотеҳ дар ню-йорк ягона ошхонаи тоҷикӣ нест. теъдоди ин гуна муассисаҳои хизматрасонӣ ки аз ҷониби тоҷикон боз шуданд, сол то сол зиёд мешавад. аммо тандурӣ бо вуҷуди афзудани рақобат тавонистааст ки токунун муштариёни доимии худро нигоҳ дорад. теъдоди ҳамватанони мо дар шаҳри ню-йорк зиёд аст дар қиёс ба дигар шаҳрҳои амрико ва бо ҳамин назардошт имрӯз мо мебинем теъдоди тарабхонаҳои миллӣ ҳам дар ню-йорк зиёд аст ва он аз ҷониби ҳамватанони мо, яъне тоҷикони тоҷикистон ва тоҷикони ӯзбекистон, аз ҷумла бародарони шаҳри самарқанд ва бухоро ташкил карданд теъдоди зиёди тарабхонаҳо. ва ин ҷо ки мо қарор дорем, тандури фотеҳ ё тарабхонаи фотеҳ яке аз номдортарин тарабхонаҳои миллии тоҷикон дар амрикост, дар шаҳри бруклини ню-йорк аст ки бо хӯрокҳои лазиз, бо хизматрасонии сатҳи олӣ ва бо як фазои тозаи миллӣ вақте вориди он мешавед, ҳар як ҳамватани моро истиқбол мекунад ва гӯё чанд лаҳза эҳсос мекунед ки шумо дар тоҷикистон бошед, бо он ороишоте ки шумо метавонед бубинед дар дохил ва воқеан хизматрасонии хеле хубашон. баъдан теъдоди тавре гуфтем тарабхонаҳо зиёд аст дар масалан ню-йорк, аммо он тарабхонаҳое ки тавонад хостаи клиент ё мизоҷонро бароварда кунад, яъне бо назардошти номгӯи зиёд ё менюи масалан бои хӯрокҳои миллӣ. хуб шумо шоҳид будед, дидед самбусаҳои хеле лазиз, манту, ош, сих кабоб ва дигар намуди хӯрокҳо ки ин ҷо таҳия мекунанд бисёр сифати олӣ дорад, лаззати хос дорад ва таъми бисёр гуворо дорад. муштариёни ин ошхона хизматрасонии хубу лаззати хоси таомҳояшро омили аслии муваффақияти он медонанд. тандурӣ ном гирифтани ошхона низ бесабаб нест. самбусаву нон ва чанде аз таомҳои миллиро сарошпази ошхона фотеҳ дар ду танури бузурге омода мекунад ки бо фармоиши махсус сохта шудаанд. ин тарабхона яке аз тарабхонаҳои беҳтарини хӯрокҳои миллӣ дорад. инчунин хеле болаззат аст. бо ин сабаб мо ҳар бегоҳӣ ин ҷо ҷамъ меоем бо ҳамроҳи ҳама дӯстон, рафиқон. дар ин ҷо ҳама гуна хӯрокҳо ҳаст, манту, ош, шӯрбо, ҳамон хӯрокҳое ки дар душанбе аст ва маззату сифату ҳамаи он ҳамчунин аст ки дар хонаи ҳиссиёти хона инҷост. тавсифи самбусаву кулчаҳои танурии ин ошхонаро дар бруклини ню-йорк аз забони аксар зодагони иттиҳоди шӯравии собиқ шунидан мумкин аст. тандуриро на танҳо тоҷикон, балки намояндагони дигар халқу миллатҳо низ дӯст медоранд. пас аз бозкушоии ошхона дар пайи коронавирус, муштоқони таомҳои тоҷикӣ дубора сӯи макони писандидаашон тандурӣ мешитобанд.
Мы сидим в Тандыре, это самый лучший ресторан. Мы любим этот ресторан, мы здесь обедаем, мы ужинаем, завтракаем, обедаем. Нам нравится здесь. Самая вкусная еда, самые лучшие повара, лучшие официанты. Добро пожаловать в этот ресторан. бо зиёд шудани теъдоди тоҷикони муқими ню-йорк шумораи марказҳои хизматрасонии тоҷикон низ меафзояд. ҳоло ҳамватанони мо кӯшиш мекунанд ки дар амрико тиҷорати худро роҳандозӣ карда ба ин восита аз имтиёзу озодиҳои мавҷуда дар бахши соҳибкорӣ низ истифода намоянд. ин имконият медиҳад ки ҷамъияти тоҷикон дар ин кишвар рушд кунад, зеро табодули таҷрибаву малака дар байни тоҷикон боис ба он мешавад ки теъдоди соҳибкорони тоҷики муқими амрико тадриҷан бештар гардад. далери иброҳим, диловар сатторӣ аз шаҳри ню-йорк махсус барои Салом Амрико.